короче. Срочно. Ами таки ами видеода менависи, бародарон хоҳару, бешу боши просто менависи, бешу безан боши просто менависи ки безан ҷудо шудагӣ боши просто менависи ки зан доштум ҷудо шудам просто коротки, амихел коротки менависи. Агар шу дошта боши ҷудо шудагӣ боши менависи ки шу доштум ҷудо шудагиам. Коротки тест ки бинавис соли баъд бо видеогарим да мегӯмад барои чи? ростин бародарони азиз, мақсади ҳамин бародарам ман ҳеҷ нафаҳмидам. Тида чӣ фарқ дора? Ҳамин бародара чӣ фарқ дора ки мақсад касе зан дошт, бо ай занаш ҷудо шид бинависа. Касе шу дошт, ай шуш ҷудо шид, бо ҳам бояд бинависа. Мақсади ё ҳамияе ки мақсад бояд бифаҳмад ку ки безанай, ки бешавҳар. Агар бешавҳар бинависад ё даромада қатишон суҳбат мекунанду ха мақсад бо чӣ дарде доранд худшон медонанд худованд. ай ҳамин сабаб ба ин хел шахсҳо шумо бовар накунед, вақтона шармандаву шармсор карда дар комментарияҳо ҳар хел нанависед. ҳамин қассол наёфтем шу ай ҳамин сайти ту миём ком бадбахта ахира. Ина ҳамин хел просто прикол издеватсияи мардум айда ё. барои ҳамин шумо ба ин хел одамо бовар накунед ва мақсад ҳамияе ки Срочно. Ами таки ами видеода чизе шава менависи, бародарон хоҳару, бешу боши просто менависи, ин ҳама фанду фреба, ин ҳама фанду фреб дуруғай, ба ё бовар накунед. Мақсад зан доштум ҷудо ба шудам. мард ин хел кора намегира. Мақсад мегираву ҳар хел гап шаб айб аст. Ба худо ки айб аст.